нафарони хушунат дида ҳамакнун аз утоқи машварати равонии ҳуқуқӣ аз маслиҳати ройгони равоншиносон бархурдор мегарданд. ин утоқ бахшида ба маъракаи байналмилалии 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбати занон бозгардид. он дар маркази саломатии рақами 4 шаҳри хуҷанд ҷойгир аст. дар ин утоқ 2 нафар, яке равоншинос ва дигаре ҳуқуқшинос кор мекунад. онҳо ба ҷабрдидагон ё худ нафарони хушунат дида кӯмаки равониву ҳуқуқӣ мерасонанд. тибқи маълумоти хуршеда хоҷазода, сардори раёсати корбозанон ва оилаи назди мақомоти иҷрои кумитаи давлатии вилояти суғд, зӯроварӣ на танҳо нисбати занон, балки нисбати яке аз аъзоёни оила низ рух медиҳад. аммо ӯ гуфт ки сатҳи зӯроварӣ дар вилоят ба андозае поён рафтааст. доштани зӯроварӣ на танҳо мо мегӯем ки ҷисмонӣ, балки зӯроварӣ равонӣ низ зиёд дида мешавад ва боварӣ комил дорам ки итминон дар он ҳастам ки ҳатман ана ҳамин утоқе ки имрӯз ба расмият дароварда мешавад, яъне бо нафарони содир намудаи зӯроварӣ барои пешгирӣ намудани тамоми ҳама гуна шаклҳои зӯроварӣ, аз ҷумла зӯроварии ҷисмонӣ, зӯроварии равонӣ ва манбаи дигар зӯроварӣ метавонад сатҳи роҳи ин масъалаи ин мавзӯъ гирифта бошад. равоншиноси утоқи машварат муҳаррам раҳимова баён дошт ки пештар дар вақти зӯроварӣ бо ҷабрдида кор мекарданд, аммо ин роҳу усул баръакс таъсири манфӣ гузошт. бо ҷарима ва ё маҳрум кардани зӯровар баръакс ҳисси интиқомаш боло меравад. аз ин сабаб имрӯз ин утоқ ба ду ҷониб кор хоҳад расонид. вале чӣ тавр нафари зарардида метавонад ба машварати равоншинос гӯш андозад? албатта одамро дигар кардан хеле қиин, вале мақсади мо нигоҳи ӯ, рафтори ӯ нисбати аъзои оилаш дигаргун шавад. ба маълумоти равоншинос ҳангоми муроҷиат тибқи барномаи солимгардонӣ ба онҳо машварат ва суҳбати судманд мегузаронанд. гуфтан ба маврид аст ки то андозае ин утоқ ба таъсири пурталотуми хушунати ҷавонон таъсир мегузорад, аммо гоҳо на ҳар суҳбат метавонад боиси оштипазирии ду ҷониб гардад. дар он ҷо дар масъалаи ҳолатҳои эмотсионалӣ, яъне паст кардани хашми хурд, тарзи муносибат дар барнома ҳамин чизҳо оварда шудааст. бояд гуфт ки бахшида ба ин сана дар 18 шаҳру ноҳияҳои кишвар вохӯриҳои судманд гузаронда шуда истодааст. дар шӯрабиниҳо масъалаҳои зӯроварӣ, гендерӣ ва фаъолияти дастаҷамона баҳри решакан кардани он, аз ҷумла сафарбар намудани ҷавонон ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ва пешгирии он ва меъёрҳои иҷтимоӣ, инчунин таблиғи роҳҳои мусбии ҳалли мушкилоти хушунати ҷинсӣ баррасӣ гардид. мавриди зикр аст ки 16 рӯзи амал алайҳи зӯроварӣ гендерӣ маъракаи байналмилалиест ки ҳамасола аз 25 ноябр рӯзи байналмилалии барҳам додани зӯроварӣ нисбати занон оғоз мешавад ва то 10 декабр рӯзи ҳуқуқи инсон гузаронда мешавад. ҳамасола Тоҷикистон ба ин масъала бо иштироки чорабиниҳои васеъ барои баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ ва тағйир додани фаҳмиш нисбати зӯроварӣ гендерӣ нисбати занон ва духтарон ҳамроҳ мешавад. гузориши Сайдмухтор Сайданвар, Юсуфшон Юнусов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.